ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем 6 рият 12 дарвоза. амра фромӯш накунем ки фақат фромӯш мекунем, баъд гап мезанем ки чӣ ба адресша нагуфтӣ. 12 дарвоза 6 рият. инами дувойкои ҳастанд, кирта қати почаш, ламиражи тоза, беначос 150 сомон. ай размери 48 то 50 чанд? То 54. Пиша метавонед ки занг бизанед. як 10 та расветка дора. 10 та расветка дора. расветкошон ай сияҳ сар мешава. ҳамхел рафтан мегира. ина пешта ба англиси чизе нависондаги аст. ина марамат бихонед. 150 сомон ҳамагӣ. ина марамат бинед. нисбат ба духтуша ба чиш арзон. чиба ки мисол 150 сом худаш ламираж места бузурда. нодухташ 180 сом, камтар санзагиш 230 сомон. инҷа тайёр духтаги дубойка то размери 54 нархаш 150 сомон. метавонед ки дар WhatsApp нависен, касе ки заказ мекуна. ина марамат мабинин. пуштиш хеле аккурат нич кадаги нестай. стойкош, варадникош стойка. айҷада бу чӣ дора? замок дора. киса надоштааст. киса надоштааст. обшики 10 та расидка. ва чизи дим ки мо шуморо нишон медиҳем. ина киртои ям ламираж якам материалш. ламираж якам сол. нархи 140 сомон. ина марамат 140 сомон да киртаи духтаги тайёр бе бурука. бурук надоранд, то размери 60 пуш барои апои бузбалам аст ку. гап мезанед. ина марҳамат бинед шумо. то размери 60 пуш метавонад ки занг бизанед. ина уҷада яка дароз то поёна ҳастанд. чанд расветка дори яка? 8 та расветка 60. ина пешаш намихел ранги чӯр санг задагия, пеш санг задагия ва то поёна намихел. ина марамат 140 сом, селиш 140 сомония. и метавонед ки ба ҳами ватсапое ки дар поёни экране ҳамида шумо заказтон накунед. мо шумода тамоми шаҳрҳои Россия мо дастафта дорем. иҷода мо чиза ҳами дукон метавонед ки шумода рекомендатсия кунед. иш 150 сомон дубойка. иё ҳастанд 140 сомон. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз. дугонаҷон, як хабари хуш дорам. ҷои кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. ҷои хоб бошад бепул, хӯроки бепул. биё як ҷоя меравем. дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. чӣ хел? ман дар Фаберли кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. ҳамаи таҷҳизоти хонамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидам. ин хел бошад дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо.